Здравствуйте, братья и сестры. Вчера вечером на Соколине гора я забыл свой рюкзак. Где-то был 19 вечер. Поезд, который уехал с Соколиной гора в сторону шоссе Энтузиастов, забыл рюкзак. В рюкзаке находится паспорт, патент, в общем, все комплект документов, там, мелочи, какие-то деньги. Если кто находится, паспорт на имени Бобохонов Сафиуллох Махмад Рахимович. Год рождения 1994 год, январь месяца. Если кто находит, прошу обращаться, позвонить, писать. Если кто знает, кто-то нашел, если какие-то известия есть по поводу этих документов, прошу позвонить, написать по номерам, которые указаны на экране. Спасибо. Всем добра, вернется к добру. салом алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аммо баъд хуб сиҳат саломат ҳастен иншоалло. бародарони азиз, чӣ хеле ки видеоро тамошо карден, ҳамаи биродари мо дирӯз ҳамаи документоша гум кардагиай, касоне ки дар бораи ҳамин маълумот доранд ва ё касоне ки ҳамин ёфт карда шудагиянд, бародарони азиз, ҳатман дар ҳамин номеро муроҷиат кинен, шоҳҷоизаи худро бошад интизор шавен, яъне тӯҳфаи худатонро. бародаро, ҳаракат кинен, пурсупос кинен ва ҳамин видеоро ба ёру рафиқону ба мессенҷеритон, ба ҳамаи сайтҳои иҷтимоиётон падилитса кинен, то ки дигарро бинанд ва ҳамин биродар тезтар документоша биёбад, чунки як-ду се рӯз баъд ҳамин регистратсияш тамом мешавад, продление кардан дар корай. Аз ҳамин лиҳоз аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар бораи ҳамин ситуатсия чӣ маълумоте ки дошта бошед, маълумоти кӯчаке ҳам ки бошад, барои мо як фоидае меорад ва басанда аст. эҳтиромона хоҳиш занг бизанен, бинависонен. WhatsApp имо 24 соат кор мекуна. иншоаллоҳ аз худованд мо умедворем ки ҳамин документҳо ёфт мешавад. ва бародаро, касоне ки дар сомонаи YouTube блогер ҳастен, метонен ҳамин видеоро бигирен дар каналотон партоен. ба шумо ҳеҷ кас жалобрӯӣ намекунам. муҳим он аст ки ҳамин кор тезтар роҳи ҳалли худша биёбад биёбад. ва бародарони азиз, як чиз барои шумо мерасонам ки кори хуб мекунен ва ҳамин коротонро аз даст натен ва ҳамин ба пеш фақат да хулоса як дасти биродара гирифтан, ин дар хуни мо мусулмонон ҷорӣ шудааст ки мо агар ин кора накунем зиқ ва пушаймон мешем. ман медонам ки ҳар яки шумо мехоҳед хубӣ кунен. пас ҳамин шарт, ҳамин фурсат ба ҳамаи мо вай шудагиай, додагӣ шудагиай ки мо метонем ба ҳамин биродар кӯмаки худмона бирасонем ва ҳамин биродар соҳиби як даҳа нун шавад. ҳамаи шуморо ба аллоҳи меҳрубон месупорам. иншоаллоҳ ки хабарҳои хуша аз ҳамаи шумо интизорам. худоёро нигаҳбонтон. дӯстдорони халқу миллати ҷавон, бо шумо будам то инҷониб бахтиёри ёвон.